салом алейкум дӯстони азиз, апа ва хоҳаракони меҳрубон ва ҳамаи он нафароне, ки нав ба канали мо дохил мешаванд. Ҳамаи шуморо ман ба каналам хушомадед мегӯям. Умедворам, ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастед ва видеои мо сар мешавад аз тайёр кардани питса. дар ин ҷо духтаро мо хамири питса тайёр мекунем. хостем, ки ба шумо ҳам нишон диҳам. ба мо лозим мешавад 1 стакан об, дрож, дар ин ҷо 1 қошуқча шакару ним қошуқча намак дорем. баъд дар ин ҷо камтар рӯған дорем, 3-4 қошуқ. иҷода боша ордай. Мохай ҳамин маҳсулотро кати 1 зуволача мегирем. бохай дар рафти видео мебинем, ки питсаро чӣ хел тайёр мекунем. дар ин ҷо боша хамира ман шуридам. ҳамон маҳсулоте, ки ман нишон додам, ҳавая гирифтам, хамир кардам. хамири мулоимак шидаак духтаро. ира мемонем, ки бураса 40 минут мемоне. бураса бо кормона давом метиҳем духтаро. рӯша хушрувак мепӯшонем 1 пакет катив, ки рӯш қоқ нашавад. инак мемонем 40 дақиқа меиста. бо шумода нишон метиҳам. дар ин ҷо бошайнам хел хамири питсаи мо расидаак. нам хел хушрувак мерасонем. дар ин ҷо боша ҳамаи чизак мона тайёр кардагем. колбаса реза кардагем, помидор болгарский, хайҷада боша тӯна кардамша, 2 дона зуволачаши духтаро. ва дар ин ҷо кетчупи майонез аст, 3 қошуқи ҳар кадомаш андохта якҷоя кардам ва дар рӯи хамири питсамон мемолем. баъди ӯ баъд ба навбат колбаса, помидор болгарский, ай ҳама охир сир монда дар духовка мемонем. баъд сирқ мекунем, мегирем. фикр мекунам ҳамқа кор дора. хай бо мешавад, ки мисол мо бодринг монем, бодринги салёнӣ, мешавад, ки навон зайтун ҳастай, ай ӯ бимонем. грибӣ мешавад бимонем. ҳар кас метавонад ба хости дили худаш чӣ хеле ки тайёр кунад духтаро. хай ман хел тайёр кардам. чӣ хеле ки мисол худам дар маҳқулаи фарзандонам дар маҳқулаи хел тайёр кардам. шумо ҳам ки ҳар хел ки дӯст медорен ҳам хел тайёр кунед. баъдан духтаро ай ҳар яки шумо ман зиёд миннатдорам барои дастгириҳо. асосан барои фикрҳои хуби худтонам менависен. бовар кунем бениҳоят хурсанд мешавам. ай ҳамин кори кардагии худам. ин корро духтаро ку ба заҳмат мешавад. безаҳмат ягон кор намешавад. ин дуюмгӣ питсае духтаро. барои ҳамин кӯшиш мекунӣ, заҳмат мекашӣ, дар канал мемонӣ. вақте ки шумо суханҳои беҳтарин мегӯед дар комментария, фикрҳои хуби худтонам менависен, бовар кунед ман бениҳоят хурсанд шуда завқам дучанд мешавад. хай дар ин ҷо питсаи мо тайёр шудааст. дар ин ҷо бошад духтаро зиёди комментариҳоям буд, ки расмҳои мекашидагитонам бимонед. дар ин ҷо бачаам ӯ рӯз барои духтарам кашида будам. ҳозир намедонам аз чӣ сабаб дар мактабҳо оиди ҳамин офатҳои табиӣ ҳамин талабаҳоро фаҳмонда истиянд. ва бачаам омад, ки оча омада хеле маълима гуфтанд, ки пожарни кашен. ман барои бачаам ҳам хеле кашидам. мактаб бурд, маълима бениҳоят хурсанд шуданд, дарси кушод доштанд, раҳмат низ гуфтанд. ин муаллима бениҳоят муаллимаи меҳрубон ҳастанд, бениҳоят муаллимаи таҷрибадор ҳастанд. бисёр дарсҳои нағз мегзаранд. ҳам хел кашида хайрҳое кардам. муаллима дарси кушод гузаштанд, оиди ҳодисаҳои фавқулода дарси кушод гузаштанд. бо мо группа дорем, ки родителиҳо ҳам хел суратҳоашон мепартоянд. хай ҷои талабаҳо будагиша мисол ман намондум. инам хел нигаҳ кунед.
дар байн мондагӣ расми кашидаги мара. Баъдан расмҳои кашидагии ман бениҳоят аз шумо писанд омад. Дар комментариҳо суханҳои хуб заден. Раҳмати калон. Барои ҳамин имрӯзам ки видео монтаж кардам, расмҳои кашидагии ман мондум. Дар инҷа пирог пухтам, хонаи очаам рафтам. Дар оҷа бошам хел бисёрии апаву хоҳарро ҷамъ шудем. Шашлик пухтем худмон. Хурсандӣ кардем. Бениҳоят рӯзи хуш буд, рӯзи хуб буд. Ман қатъи ҳамаи фарзандон будам, ҳамаи ҳамин апаҳому хоҳарому ворам қатъи ҳамин фарзандон буданд. Бисёри шида ҳамоҷода бигем ки як ҷамъомадӣ хушу хурсандӣ карда гузарондем. Дар инҷа бошад ҷияном, қатъи бачаҳои ман шашлика тайёр кардестиянд. Бениҳоят бисёр кардем шашлика. Инам хали 5 бор ё ки 6 бор тайёр кардем, барое ки бениҳоят бисёр будем. Бо дар насиби меҳмонакомон буда хонамон меҳмон омад. Хел мегӯм ку як рӯзи хел фаромӯшнашаванда шуда гузашт. Ҳамаи мода бениҳоят хурсанд шудем, да маҳқул шуда. Инам хел як 5-6 маротиба наметавонам шашлик тайёр кардем. Аввал меҳмонҳоро бардоштем, барое ки меҳмономон гуфтем яки шашлик нохӯрда нараванд. Барои ҳамин зиёд видео карда натонистам. Тарзи тайёршудагиашаву хеле подробно нишон дода натонистам, барое ки меҳмон доштем. Ай пишти меҳмон овора шудем. Баъд худмонам бисёрӣ будем. Ҳамхел хушу хурсандона гузаштем. Дар ӯ ҷо боша барои ӯ ҷияномам ҳамхел расмаку кашидем. Оварданд коғазошона ки холаам хел модар расм кашен гуфта инаи расмакура ба ӯра кашидам. Бо баҳри шумо мондум ки тамошо кунем. Дар инҷа боша боғи ангур будак. Ай апам рафтем ҳамоҷода ангурро аллакай вақти чихел шумо медонед ангура вақтиш гузаштаестай. Чиндагиам ҳамхел дар як хел ҷоҳош ангурро мондагие. Мо чинда ҳам хона овардем, ҳам бигем ки тамошо кардем. Бо баҳри шумо боғи ангурра видео кардам. Куҷо ки наравам ҳатман шумо дар ёди ман мерасед духтаро. қатъи шумоам қомухтае шудагиам ки якҷо равам як чизи интереснира бинам, ягон ҷои хушрӯра бинам. Мехоҳам ки баҳри шумоам хел видео карда монам ки ҳамин апаву хоҳаракҳои ман ки дар ғарибиянд бубинанд, каме ҳам боша хурсанд шаванд. барои ҳамин духтаро шумо хоҳиш мекунед, ман мемонам ҳамхел видеоҳоро. барои шумо ҳамин заҳматҳоро мекашам. Дар инҷа чӣ хел мебинед Руқия дар дасташ сатилай, боғи ангур дар анам хел гаштаестем. Ягон ангури хушрувак мебинем, хеле хишаш хушрувак калонай. Иҷада уже мавиз шидаестиянд. Кадомеш ки дар дарахт мондагия мавиз шидаестиянд. Иҷада и ангури кишмиш мегуфтиянд духтаро. Майдача ай дона надорад. Бениҳоят бомаза буд, ширин буд. Дар инҷа Руқияро мегӯм дар инҷа чӣ кор мекунӣ? Мегӯям ман ангур чиндаистам. ҳам хел мегӯм ку як рӯзи фаромӯшнашаванда, бениҳоят рӯзи хушу хуррам барои мо шуда гузашт. Ман шумодарам тавсия метиҳам ки гоҳе гоҳе ин корако бикунед. Аҳли оила қатъи падару модар қатъи асосан дар ҳамин қавати падару модар будан худаш як бигем ки як хурсандии калонае. Ин магазин боша ба бачама як камтар либос харидем ва шумода распаковка кардам. Салом алейкум духтаро. Дар инҷа камтарак распаковка дорем. Бачамда як камтарак харид кардем. Амра хостум ки шумода распаковка кунам. хоҳишмандои распаковка. Якта кроссовки.
372 сомон. ба қувватай гуфтан намедонам. Чадахайнаи кепкара гирифт 46 сомонда. Якта шона гирифта, шонаи масажка 13 сомон. Якта ремент гирифта 36 сомон. Хайда иҷа боша 42 сомонда. Шампун 59 сомонда. духи беҳад омада махкул шид. Барояд мегирифтем. Рухияҷон биё камераи бақама ҳамин чизора бурорам. На. Амхиқа. Да иҷа боша. Хеле боло пушак. Шувак. Инам хеле 464 сомон. Иш боша бруки джинса 264 сомон. Иш боша бриж. Брижш 196 сомон. И аксияш дагай духтаро. Агар ин 310 сомон будагай. Ёзи аксияш дагай 194 сомон. Брукуш боша 430 сомон будагай. 264 сомон аксияш дагай. Ана иш боша 760 сомон будагай. 464 сомон аксияш дагай. Хайна ми чиза кора харидем. Кепкаш аксия боша. Не, кепкаш аксия не. Кепка ҳамин нарх худаш будай. Нам хел хай. Ҳамин чиза кора гирифтем.